Ҳамин ҳамун номери Германияшам да шумо фирсондаму, номери Тоҷикистоне, ки пул гурзон гуфтагешам да шумо. Ҳамин рӯз ҳамихе карас рӯзсиё вай духтарак худаш қарздор, духтараш баробари қадаш да ҳамин Москва мурдагӣ. Вай рӯзсиё ҳамихе карас вай духтарака. Ин занако пул партофтиян да ин одам? Ҳа, ин гуфтааст, ки ман аз Германия пул партомга, 3000 мехӯраду вай ҳамихе кунед. Оман гуфтам, ту девона набоши, 3000 хӯрадага чима мепартод? Ҳамду партоду 3000-ро, вай 100 000 партодга, ту девона мегуфтам. Ин одам чӣ ном дора ба? Буд вай аз чад, нафаҳмидам. Ин одам чӣ ном дора ба? Ман намедонам. Эй, ваяш мегӯяд, ки Муҳаммад кимче. Ҳоле вай гуфт, ки исту якдам ҷанг накарда, исту ҳайн то бегоня нигоҳ кунем, агар ки напартодга вай. Баъд ман гуфтам, ман намева уже, мана чёрный список, ман кате ҷанг, чёрный список. Вай ту кати туи аллондоз, ки ту диди ки гап намези, бо пул мегурзонад, гуфта ту ба вайка рост биё, накун ин кора, чекаша парто. Гуфтам, ҳоле исту кани, аввал бегу то шаба напартодга, ба чекаша мепартом. Ман гуфтам, вай намепартод, беҳуда бо вай нашав. Ман гуфтам, ки ҳозир ман як одам метиҳам, гуфтам, вай дарат меёвад, вай одам ин бачаро. Ин ҳамина айсар нақл кунем, ман чота нафаҳмидам, апа. Ин одам занакҳоя фиреб мекунад, ихи гирем? Занакҳоя фиреб мекард пул. Ман ту ба ҷои модарам бошӣ, қасам мехӯрад, ки ту ба ҷои модарам бошӣ, ту ихен, ту ихен. Баъд ман напар, рости гап, ман бо ман чандта видеои шумо тамошо, ман напарофтам, гуфтам, ки э, дафшав, дар кор небудам. Бо гашта вай дугоне ба телефон кардаст, ки ман вай дугоне не гуфту, ман ёрдам метиҳам, гуфтам, не гуфту, ин шуд. Вай ту ман гӯя мега, чи хели ту ҳамун пула 100 000 да ту гурзам, ту гиро, ҳамун дугонет бате. Вай девона майлаш гуфтааст, гирифтасу инҷа даро, онҷа даро гуфта, Сибирбанк як вақт пули вай 3000-аша, номери Тоҷикистон мегӯ, ҳамун 93 чанд ман да шумо фиристодам ку, номери ҳамина мегӯяд, ин гаранги дугони ман мепартода, вай 3000-а вай мегираду, ҳамин кати ҳозир связь несту, то шаба мепартом. Мана шаб ман гуфтам, инҷа номерша гашта ман партом, ман ба дод, ман гашта ки ҷанг кардам, мана чёрный список. Намедонам, ки вай мепартон, намепартон, ман намедонам. Хулоса гап, ин одам мошенника ё ки одамо да ёрдам мекунад? Мошенник. Аввал якта имо доред, якта имотон, ҳамун номери Германияша забт кунед, номери Германияша забт кунед, аввал якта гап занед, кани ҳамихел вай чӣ хели бача. Ман имо надорам, да хели паданатҳои сагзоида кати ман чӣ хел гап мезанам? Ино як кунтеянд, наход духтари тоҷика фиреб кунанд. Анамихе кард, охи худоз ман мана ҳозир ҳамун зана. Ин ҳамаш оқибати ҳавае, ки падарои модарои ҳамино кати ки попала секс каранд, ин паданатҳо зоида шуданд дар рӯи замин, фаҳмиден? Ҳамин хитара аламам омад, ки овай гуфтам, ту чима мепартои? Дид, ки ҳамихе гуфта, ту ягон бор Тоҷикистон вай метонем омадааст, ки бачаҳош пул мефирсонад, худаш пул мефирсонад вай. Вай апай куҷои Тоҷикистонай? Вай апай куҷои Тоҷикистонай? Ваям ҳамшаҳри мо. Охи, ҳамшаҳри шумо айгиҷош, охи? Худи ҳамун шаҳри моҳондия. Как будто ки ман номи қишлоқу кӯчаҳотон медонам. Кадом шаҳртон? Шаҳромо, қишлоқомо Суфиён я. Шаҳри Панҷакент, қишлоқи Суфиён. Боз як модари тоҷика анаи мошеннико фиреб карданд, лекин хуб карданд, ба дили ман карданд. Аҷаб шава, аин бадтар кунанд, барое ки ин мошенникоро ман ҳар рӯз ай гуфтанам безор шудагим. Ин апо бо мошенникода пул мепартоянд, хубшон мешава. Ман ҳамқа гап мегӯм. Да ман партон ҳамуна буд, да ман партон буд ҳамуна. Охи, ин рӯзиё медонед, китоби Қуръонам худо знад, да ман китоби Қуръону ким чиҳое нишон дод. Ман гуфтам, ман хеле баъд инҷур, ман гуфтам, э, рафт даҳша бере, ман намегурзонам, ман намекунам, ман ба раҳмат, ёрдама дар куне, гуфтам. Майлиш, апа, ман як навор мекунем, иншоалло. Мегум, ин сагбача шинохта кунем, ки бо ай шаҳри Суфиён, ай Панҷакент, ай қишлоқ. Панҷакентиё нагӯед, нагӯед панҷакентиҳоя. Бародари тоҷик чиро фақат панҷакент мегӯ? Охи, ин занаки панҷакентия фиреб карда боша, ай бимо чӣ? Илтимос, занаки панҷакентӣ нагӯед, занакҳои фиреб метиҳад гӯед, тамом. Шуд, шуд. Ман не, ман медонам, ки ман рост гап мезанам. Ман видеода гап мезанам, ки ҳам як занаки ай шаҳри Панҷакент, ай қишлоқи Суфиён. Номи занак чиай? Нагӯед ихени. Нагӯм, хай, майли, номша намегирем. Видеоя нашр мекунем, пагада мебура, иншоалло. Майли, обод бошед, майли, хайр, дар паноҳи Худо бошед. Раҳматуллоҳи вабаракату барои тамоми подписчикони канали Бародари Тоҷик. Беҳтарин хушхабар барои ононе, ки нияти зиёрати Каъбатуллоҳро доред. Мо, компания Ҳаҷ Умра Центр, алҳамдулиллоҳ, ҳар моҳи шаш ҳафт барномае дорем, ки ҳам шаҳрвандои СНГ ва ҳам шаҳрвандои Россияро ба ҳаҷи умра равон менамоем. Нархҳои мо беҳтарин ва аз барои шаҳрвандои Русия аз 1200 доллар сар мешаванд ва барои шаҳрвандои Тоҷикистон аз 1500 доллар ва зиёд, вобаста аз барномаашон. Беҳтарин фурсатро аз даст надиҳед. Ба худ, ба ёрон, ба ё рафиқон, ба падару модар ҳама бирасонед ва беҳтарин нархҳоро барои ҳаҷи умра аз они мо как бы дастрас намоед ва мо барои шумо беҳтарин шароитҳо ва беҳтарин нархҳоро кафолат медиҳем. Дар номерҳои рӯи экран занг бизанед. Иншоалло, мо дар хизмати шумо.